ҳамҷа чанд кас навиштеса дар ваям личкам ки апаҷон то 31 мо успеҳ намекунем, пул ҷамъ кардистем ё ки ман намедонам кор дорем фалон бисмадон вай то моҳи марта кунен клубтона да приёмша неки охир наметонам азизони дил. Ман на самом деле причина аст ки и проекта ман маҳкам кардестам. Хати агар хе бини беҳад результатҳои хуб додестай аз ҳамаи план бовар кун результатҳое ки ҳам духтаро мегиранд қиматтара, яъне ки дуое ки оно мекунанд дар ҳаққи ман ин бесцение. Ман хеле мехостум ин проекта пеш барам ки ҳам хеле ба як нархи дастрас боша ки ин қадар результатҳо ки духтаро гирифтестия шукри худо чашм нараса. Барои ҳамин наметонам азизони дил, касе ки план доштед дар оянда мондед ки ба ягон вақт вай мешам ҳаракат кунед. Ман хеле нархш арзон кардагиам, ҳатто аз 1 соати консультатсияи манам ин нархи димоҳаи клуб арзонтара. Барои ҳамин ҳаракат кунед, ин имконият даст натиҳед, барои ки